Салому алейкум дӯстон. Нашоти канали Тоҷикистон шикоят бисёр шид ки ҳам Тоҷикистоно намегиранд ё мегиранд, затикат мекунанд, чирaq-пирaq ҳами хел мечаспа. Бародаро и проблема ҳама дашидагиай, и ҳисоби технически проблема боша, ай боло мавҷиш кам шидагиай. Ба ҳамин хотир бародаро ба ҳама тавсия медиҳам ки лаганои 91 бигирем. барое ки мақсад ки ҳамин мавҷ хушрӯ буброя, ғам ната, оли дар оянда бо борунай, барфай. Ба ҳамин хотир ба ҳама тавсия медиҳам ки антеннои ина бо чирaq-пирaqан мекунам ида. Шумо представед кунед чанд қа мавҷ кам шида, хеле ягбор шидагӣ набояд то ҳамин қа вақта. Ба ҳама тавсия медиҳам лаганои 91 бигирем ки дар оянда боруну барфа. дар антеннои мақсад лаганои 91 қоидави мавҷа меброяд, проблема намекунад. саломат бошед бародар.